ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонӣ барои шумо скидкаи идона шидагиай марҳамат дукони бобои давлат ҳозир дар бораи чизош маълумот медиҳад. шумо хушрӯбак тамошо мекунед. агар имкон бошад пеши ҳамин тамошо як лайк монед. бобои давлат гап занед иё чандиян қолинотун истеҳсоли чихелай качестваш чихелай. мехоҳем ки худи ҳамин савдогар маълумот бута, барое ки вақти савдогар ин чиза медонад ки чихелай кадомаш назак Туркия на ҳамаи бораи Туркия ами сар мекунем. сар мекунем ами тараф. марҳамат гап занед дар бораи ё Ина қолинои туркӣ якум сорташ квадратш $20. квадратш $20. ҳамта мерава ина гулош ҳамаи намуди гул ҳаст. ҳамаи нами гуло доред? ҳаст. Она намудошам ҳаст. иё размер фақат иҷада ки як размер мондагиене ки шумо любой размера доред на? ай чанд то чанда доред? Ай 2 ба 3 ҳаст, ай то 4 ба 7 ча ҳаст аю размеро. ай 2 ба 3 то 4 ба 7 ҳаст аю. Нав калношан ваюш. у дарозо чандиян? Ваю 3.5, 5, 3.5, 6, 3.5, 7. ҳамаи размериш ҳаст ай. Ай хайтико ҳам ҳаст ай. ама яъни шумо тая пеш хайтикора барое ки бисёрш намефаҳмам. Хайтико ҳаст ай. Ина намуду. ин квадраташ чанд ай? Ё $18. $18 а? Хайтик. Туркӣ. $18 хайтеки туркӣ. ина марҳамат бибинен. анака мисол шумо мисол мегӯед ки квадратша мегӯй мо намефаҳмем. қолин ба квадрат савдо мешавад. мисол 4 ба 4 бошад 4 кара 4 16. ҳамон 16ро зар мезанем ба $18 сумуш мебурояд. яки ба 180 яки ба 190 сомонӣ. ина марҳамат бо иҷада дар бораи ё гап зан. Анаваиш эрони ай. эрони ай? эрони чанд ай? Эрониш $45 ай квадратш. $45. яъне ки 450 сомон эрониш будааст. квадраташ. ин дона нест ай квадрат қатъия барои ҳамин ҳисоб шумо хушрӯ расчотона бигиред. ин тараф сар меша иё ҳама Туркия на? Туркия на. Ҳамаи намудош Туркиё. ин туркиёш чандиян? Ай туркиё $25 квадратш. инами сафедо ҳа? Сафедош. ина сафедо ҳастанд. беҳад фасонанд. хая ки одамое ки мисол хонашонда барои меҳмонхона иёро бигирӣ мешавад. чиба ки болошда як клёнка мекашӣ вообще гард намерасаш. беҳад фасонанд ҳамин сафедо. квадраташ $25 будааст. акай давлат мисол занг мезанед акай давлат даставкаша дуруни шаҳр бепул кардагиай агар дуруни шаҳрда бошед. айҷада хай хайтеко ҳастанд. ҳамаи намуди хайтекоро дидем. ай тарафша гап занед ака. Ё квадратиш $15. квадратиш $15. ҳавсаш бо дим сорт шастай на $10. $10. ина намудош $10 шай. кадом? ина ё $10. ина ёш қолинои туркиян ёш арзонтаранд $10 ай худаш. иё ҳамин Туркия? Туркиёи арзонош. Ане метракиёро нишонти. иё метракия на? ё метракиян. баршон то чанда доред? Ай 1 метра то 4 метрара ҳаст ай. барш барш 1, 2, 3, 4 то 4 метра доред. ай анай дарашкора гап занед. ё квадрат қатъиян ё. квадратш 20, 15, 18 ҳар хела инҷа. То $10 ҳаст. то $10 ҳа? ина марҳамат бинед. ҳамин маъқулотон аст. скриншот мекунед мепартоед. камтар скидка кардагиай барои ид. ина ҳамаи ҳамиё ҳастай. ёш падарка мешам бобугон. прахошка мегана юро. ина прахошкои даҳани дар касе ки харид мекуна падарка мешавад. ина болоро бибинед. ҳамаи ҳамиё барои савдо барои шумоанд. шумо подсвети хонатон абои хонатон вибр карда чизотона мегиред. як бор дигар инами телефоне ки дар поён ҳастай имена барои занг задан ай. даставка даруни шаҳр бепул кардаги акай давлат. хизматрасониш дар сатҳи баланд ай. айҷада мо чӣ мекунем мепартоем. шумо хай як тадаша партоед бибинам. ина чизое ки шумо дидестен 100% гарантия доранд. гарантия чанд сола ай? 5 сол гарантия дошт. ҳам качестваш ҳам гарантия дорад. ина чизои новинка биромай бу.
قلیلوش هم هست. ای همین چیزی که میبینین قولینایی که میبینین چیزی که در قولین هم باشه از نچید همین در روشکش هم هست. اینا پارتی اینا چیزایی که اکای دولت داره یا همش سریبریستی کردگی فاسون کردگی قوی دویان یکون تا دیگه میپرتو یا که تمام هم یک تا دیگه پرتو هم چی مرا پرتو اون هم قولینی مرا آن هم اینا چند با چنده همه رازمیر هست. مای رازمیرش هسته اینا قوس شبینین در روشکوی به هرچی اسکیتکا کدگی بعد درجه اولی اینا میپرتو فقط بلوش در راه میگردی رنگی بلوی الاف در راه میگردی هم خیلی باقی سربلند و آباد باشین ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین خداحافظ